HP Agar дар оғӯши ватанӣ ҳарчанд бе волидайн ятим нестӣ. Агар ба ёди ватанӣ ҳарчанд ки дурай ватан ғариб нестӣ. баъди солҳо барои падаре ки моро пушти сар монда бебозгашт рафта буд, саволе дорам. Худовандамо натера ба номи оила, тӯҳфа фарзанде ки машид номбардори ояндат. вақте ки сад касо орзу кардан неки ба ту дод, барои хиёнат кардан ҷавобе дорӣ ба худо. барои оҷиз мондани модар дунёи бераҳм, вақти сиёҳи модарам ашки бари рӯи хоҳарам. барои орзуҳои кӯдакимо насӯзондан, чӣ дар кор буд ҳаёт бахшидан зиндагӣ рондан. ашки очам дар дили ман рӯёни ҳоли нафрата нисбати шумо падар ки ятим монди ду фарзанда. ту сармонда болишта бари оилаи навод, шави мо ба нола рӯз ба навозиш мегзара шавод. ту дасти бачаҷонта гирифта мактаб мебари, я бачаи ятимин рӯи барфпой афзолаш дари. либосои ифлос ман рафиқом азмун гирифтан, ман фақат ба ҷошидам, фақат гиристам. афсус интихоби волидайн да дасти фарзандест, афсус ки да ҳаёти мо ғайри сиёҳ дигар ранг нест. я тақдири номард дастаи сари мо бардор, ки сабри мо лабрес шиду имрӯзи мо нашид фардо. тамоми кӯдаким гузашт да интизори як рӯз, ки ту бармегарди мора мегири дар оғӯшот, ки ба дидани ту мора дига ятим намеган, дига бе соҳиб гуфта ҳар рӯз дара ғам наметан. орзуҳо орзу монда, дуоҳо нохонда, суратона 10 сол дида оби чашм резондам. фақат ай қаҳрам мегум набудантон беҳтарай, чӣ дар кор падаре ки фақат ба ном падарай. мо сазовор будем ба иқа азоби гарон, мо чӣ гуноҳ доштем, чӣ камай дигаро. неки мара шунавида падарҷон, дилтан нашкан, чизе мегум худо шоҳид, ай нафрата не ай рашкан. рашки дидани хушбахтита фарзандот қатъи оилаи мора пароканда ҳам вайрон кардӣ. баъд агар гуноҳи шумо набоша, пас ай ки як бача диплом гира, якташ билети Россия, ки як бачат рӯзи тӯишда мисли шоҳ боша, якташ ғуломе дар ғарибӣ бекасу танҳо боша. зори дидори модар кӯчаҳои ватан, зори дуои шумо ки мара насиб накарде. тақдир агар мақсадат шикастан буд, шикастим. ятим будам имрӯз да пом занҷири ғарибӣ басти. ашкома мебинӣ ман бохтам, ту ғолибӣ. имрӯз дасти дуо мебардорам, ай чоҳи ғарибӣ, ки ҳар тоҷики ғарибам ба ватан баргардона. шифо бахша ҳар маюбера ки муҳтоҷи дармонай. насиб кунам баргаштанам ба хоки сарзаминам, ки фақат дар ватан эҳсос намекунам ман ятимам.